дастгирии занону бонувон дар тамоми самтҳои хоҷигии халқи мамлакат дар меҳвари таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Хусусан дар бахши соҳибкорӣ ва пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ ҳамасола грантҳои давлатӣ барои бонувон ҷудо мешаванд. дар маҳаллаи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд Мавзуна О'рунова як зани соҳибҳунар зиндагӣ мекунад, ки бо фаъолияти худ нишон медиҳад чӣ гуна бо меҳнат ва истодагарӣ метавон зиндагии худро тағйир дод. Фаъолияти ӯ аз касби дӯзандагӣ оғоз ёфт, аммо имрӯз ӯ ҳамчун қаннод маъруфият пайдо намуд. ӯ метавонад зиёда аз 20 намуди маҳсулоти қаннодиро омода кунад. қаҳрамони мо муддати зиёд дӯзанда буд, аммо ҳамеша орзу мекард ки худро дар соҳаи дигар санҷад. вақте ки дар маҳаллаи онҳо курсҳои кӯтоҳмуддати ҳунари қаннодӣ ташкил карда шуданд, ӯ қарор дод ки худро санҷад. дар ин курсҳо ӯ на танҳо асос ва нозукиҳои касбро омӯхт, балки дарк кард ки омода кардани шириниҳо ба ӯ шодиву қаноатмандӣ меорад. ҳамин тавр фаъолияти нави касбии ӯ оғоз ёфт. баъди омӯзиши курси кӯтоҳмуддати қаннодӣ ӯ дар бораи таъсиси тиҷорати шахсӣ андеша кард. ғояи ӯ дар он буд ки нонпазии бо сифати хонагиро ба сокинони шаҳр пешниҳод кунад. вай аризаи худро барои иштирок дар озмуни ғояҳои тиҷоратӣ, ки аз ҷониби раиси шаҳри Хуҷанд ташкил шуда буд, пешниҳод кард. лоиҳаи Мавзуна О'рунова баҳои баланд гирифт ва ӯ грант барои харидории таҷҳизоти техникии нонпазӣ ба даст овард. дар соли 2024 ӯ ғолиби гранти раиси шаҳри Хуҷанд гардид, ки ба ӯ имкон дод доираи маҳорати худро васеъ намояд. гарчанде Мавзуна аллакай соҳиби касби дӯзанда буд, хоҳиши омӯхтани ҳунари қаннодӣ барои ӯ як илҳоми тоза гардид. бо маблағҳои гирифташуда ӯ танӯри замонавӣ ва дигар таҷҳизоти зарурӣ харидорӣ намуд, ки раванди пухтупазро осон карда, имконияти васеъ кардани номгӯи маҳсулотро фароҳам овард. ҳоло ӯ метавонад зиёда аз 20 намуди маҳсулоти қаннодиро аз ҷумла тортҳо, кулчаву кулчақандҳо ва дигар номгӯи маҳсулоти ордиро омода кунад. акнун ӯ дониш ва таҷҳизоти навро бо муваффақият истифода бурда, сокинонро бо маҳсулоти босифат ва лазиз шод мегардонад. ман ҳунарманд мебошам, чанд сол эссе ҳунари чеверӣ доштам. хостам бозомӯзӣ карда касби қаннодиро ҳам хостам омӯзам. барои васеъ намудани кори қаннодиам, барои ҳукумати шаҳр, барои грант гирифтан, барои хат номнавис кардам ва раҳмат ба онҳо, ки маро дастгирӣ карданд ва соҳиби соли 2024 соҳиби гирандаи гранти раиси шаҳр гардидам ва таҷҳизотҳои нав гирифтам барои пешравии кори худ. миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат мерасонам, ки мо занҳои ҳунармандро дастгирӣ карда истодаам ва мехоҳам дар оянда кори худро васеъ намоям. имрӯз қаҳрамони мо на танҳо сокинони шаҳрро бо шириниҳои худ шод мегардонад, балки ҳунари худро ба шогирдон низ меомӯзад. вай барои духтарони мактабхон мастер-классҳо ташкил карда, онҳоро бо асосҳо ва нозукиҳои касби қаннодӣ шинос мекунад. ба гуфтаи ӯ, ҳар як духтар метавонад ин ҳунарро омӯзад, ки имконияти расидан ба мустақилияти молиявиро фароҳам меорад. ман О'рунова Фарзияхон чанд моҳ боз бо устодам О'рунова Мавзунахон пухтани қаннодиро омӯхта истодаам. дар оянда ман мехоҳам, ки қаннодӣ беҳтарин шавам. ташаккур ба устодам. бояд зикр намуд, ки ҳамасола грантҳои давлатӣ ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон барои солҳои 2021-2025 ҷудо карда мешаванд. дар доираи ин барнома ҳар сол аз ҷониби раиси шаҳри Хуҷанд 40 грант ба маблағи умумӣ беш аз 165 000 сомонӣ ҷудо мегардад, ки ба занон имконияти татбиқи ғояҳо ва ташкили тиҷорати устуворро фароҳам меорад. қиссаи муваффақияти Мавзуна О'рунова намунаи равшани он аст, ки чӣ тавр бо иродаи қавӣ, дастгирии давлатӣ ва меҳнати софдилона метавон ба муваффақият ноил шуд, касби навро аз худ кард ва соҳибкории худро роҳандозӣ намуд.